салом алайкум, рӯзи ҳамагӣ бахайр боша. Стипендияи туркӣ чия? Солона давлати Туркия барои адади муайяне аз донишҷӯҳо ва шахсоне ки идомаи таҳсил медиҳанд, чи дар магистратура боша, чи дар докторант боша, барои онҳо аз ҳисоби давлат стипендия ҷудо мекунанд. Мумайизот ва хубиҳое ки стипендияи туркӣ дора чӣ ҳастанд? Якумин мумайизоте ки ин минҳа дора ие ки дастгирӣ ва кӯмак мекунанд тамоми касони қабулшудара дар корҳои идорӣ ва сабти ном. Ягон мушкилаи дигар дар сабти ном ва корҳои идории шумо пеш намеояд. Дуюмин мумайизоте ки ин стипендияи туркӣ дора инам ки барои тамоми марҳилаи дарсӣ ҳастад. На танҳо барои донишгоҳ, балки барои магистратура ва барои докторант ҳам чи ин минҳа шомил аст. Мизаи дигари ин стипендия ин аст ки 95% тақдиммекардагиҳо ҷавоби қабулро хоҳанд гирифт. Ва мизаи дигараш ин аст ки адади қабулмекардагиҳо то 4000 донишҷӯ ҳаст. Ва мизаи дигаре ки дорад ин ҳам суғуртаи яксолона дар ҳар соли хониши ин донишҷӯ тақдим мекунад. Суғурта чи аст? Суғурта ҳамон аст ки агар рафту дар ҳангоми таҳсилат худои накарда гирифтори ягон касалӣ шудӣ ё беморӣ шудӣ, пас духтурхонаҳо бе пардохти ягон пул туро муолиҷа мекунанд. Мумайизоти дигараш ин аст ки барои донишҷӯ дар тӯли соли хонишаш суратҳисоби расмӣ боз мешавад. Дар он хароҷоти дафтару қаламу дигар ашёҳои лозимаро аз тарафи ҳукумат пардохт мешавад. Аз мумайизоти дигараш ин аст ки барои касоне ки даромади Туркия барои онҳо ба виза ҳаст, ино метавонанд ки аз сафорати Туркия дар ватани худ ин визаро дастрас намуда сипас ба Туркия биёянду идомаи таҳсил бидиҳанд. Инчунин аз мумайизоти дигараш ин аст ки касоне ки забонро намедонанд, пас ҳангоми вурудшон дар сарзамини Туркия 1 соли аввал танҳо таълими забон мегиранд. Агар бо забони туркӣ таҳсил кардан мехоҳед, пас 1 соли аввалро бо забони туркӣ машғул мешавед то биомӯзед. Ё ин ки забони англисӣ бошад, пас забони англисиро 1 соли аввал таҳсил мекунед. Аз мумайизоти дигараш ин аст ки шахси қабулмешударо ҷойи хоб ва ҷойи зист таъмин мекунанд. Яъне масъалаи буду бошад дар Туркия маълум аст ва ниёз надорӣ ки рафта дар назди рафиқ биестӣ ё ки дар назди ягон хишованду наздиконат. Инчунин мизаи дигаре ки ин стипендия дорад, ин ҳам пардохти билети ҳавопаймо рафту баргашт бар уҳдаи худи ҳукумат аст. Пас мемонад шартҳои қабул ки чӣ шартҳо дорад. Якумин шарташ ин аст ки инсон аҷнабӣ бошад, яъне хориҷӣ бошад, туркро қабул намекунанд. Дуюмин шарташ ин аст ки соле ки ту тақдим мекунӣ дар ин стипендия бояд соли аввалат бошад ки дар донишгоҳҳои Туркия тақдим менамоӣ. Яъне қаблан тақдим кардагӣ набошӣ, сипас баъд стипендияда дуюм бора номнавис кунӣ. Сеюмин шарти лозима ин ҳам шаҳодатномаи таҳсилӣ, ҳамун аттестат бояд бошад. Барои касоне ки мехоҳанд дар донишгоҳи тиб таҳсил намоянд, пас бояд балли онҳо аз 90% боло бошад. Ва барои дигар донишгоҳҳо аз 70% боло баллро қабул мекунанд. Акнун варақҳои лозима барои тақдим чӣ ҳаст? Якумин чизе ки лозим аст, ин ҳам шиноснома ҳаст. Дуввумин чиз ин ҳам аттестат ё ҳамун сабти баллҳои хониш. Севумин чи ин ҳам хитоб аз мактаб, яъне ки агар аттестатро гирифта бошӣ, пас аз мактаб як нома мегирӣ, барои онҳо мактуб мекунӣ. Чорумин чиз ин ҳам шаҳодати забони хориҷӣ бояд бошад, сертификат дошта бошӣ агар забони англисиро бидонӣ. Панҷумин чиз ин ҳам рағбати худи шахс ва мактуби худи шахс ба ин ниҳод. Ва дар охир сурати 3/4 ки пушташ сафед бошад. Пас фурсатро аз даст надеҳ ва сабти ном намо ва аз таҳсил намудан дар Туркия баҳраманд бош. Боқӣ зиндаву саломат бошед.